ҳамёрини азиз, мо аз самолёт фуромадем ба шаҳри Газантепаи Турсия ва роҳро манавор мегирам. Бинед дар байни роҳ чӣ қадар дарахтҳои зебо, дарахтҳое ки шаҳрро зебо мекунанд, раҳро зебо мекунанд шинонда шудааст. Аз ду тарафи раҳ ҳозир ман нишон медиҳам, бо пистазорҳо ҳаст. ҳозир инҷо гузарем, пистазорҳоро гузаштем. Ана ин зайтунзор, зайтун, ман инҷо пурра зайтун шинондагӣ. Ана хонаҳо ҳаст. Ана Газиантеп мобайни раҳро бинед, чӣ хел ороиши дарахтҳо шинондагӣ. Ана ороиши ҳатман дар шаҳри Душанбе бурдан дар кор. Дар шаҳри Душанбе ин ороишиҳо нест, ин дарахтҳо ороишӣ нест. Ана инҷо мо истодем, акун нишон медиҳам. Ана ин зайтунзор бинед. Ана ҳамино ҳамаш зайтунзор. зайтунҳо бастагӣ. Лекин мо ки дар дари мошин ҳастем, наздик намеравем. Ба худо хоҳад аз мошин ки фуромадем дар боғаш ки рафтем, нишон медиҳам ба шумо. ман ҳамин мардак Ҷалалбей будааст. ана ҳамун соҳиби пистазорҳо моро қабул карда, пешвоз гирифта бурда истодааст ба мошини худаш. ана дарахтҳоро бинед, чӣ хел дарахтҳо. анаку адир заминашонро бинед, аз пеш замин ҳамаш сангзор аст. ҳамун замини сангзорҳо ино ҳамашро истифода мебаранд. ҳай мебинем, насиб бошад наздик оварда баъд ман ба шумо аз боғаш нишон медиҳам. ҳозир мақсади ман анамин дарахтҳои зебоӣ ки хушрӯй мекунад кӯчаву пасманзараҳоро ана ҳамин буд.